салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали мо. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидестен беруно барфи ами ахирон боридагӣ буд. ма дар Қараболо имрӯз биби Ҳанифара духтур овардам. рости бе ягон адрес, бе ягон чӣ омадам. кӯдака бояд нишон тим. иҷа як хаши наздикмон бемор буд. ваям як хабар гирифтам. кӯдака да пеш мондам. дорухат навистагӣ будиян. уда доруҳош авзи мегирим мебарам метим. баъд биби Ҳанифара нишон метим. баъд тарафҳои хона рости у тараф омадан раҳгум задам. назди хонамон шиштама то мардона мехел рафтам. гуфтан аинҷа таксиёву вай маршрутко тарафи Қараболо меран. ки ма як ним соат зиёд ҳамон раҳ истодагӣ будам. хай нами барфам ки буд, офтобак буд. ханак нахӯрдам рости. баъд мошин шид, хай хастем рафтем. ҳози боша вай мекунем биби Ҳанифара духтур да нишон метем. барои чӣ нишон метем? барои ки ами гриппҳо да беҳад гриппҳои сахт шудан, солфа. баъдан ма як духтур да нишон додам. дору укол барои солфаву гриппш нависта. баъд гуфта кӯдакат рахиб дорад. хай чӣ хела кӯдаки гуфтам черемной дора надора? гуфт ҳози грипп ҳай мисол баланд нишон метия. гуфт хубш ки соз шид кӯдак, баъд биёр. ман нахостам да у духтур барам, барое ки кӯдаки майда да беҳад дорувои уколои дозаш баланд менависанд. барои ҳамин ман нахостам ки у духтур да ман дубора барам. ман хостам ки ягон духтури нағз да кӯдака нишон тим, штоби ҳамин кӯдак насами дела ягон черебной или рахиб дора ё ки не. барое ки сари духтари ма калон нестай. сараш нормальная, чени худаш бигем. баъдам бурдум, хай як духтур да нишон додум. тарафи у духтур ма гуфтам, ма кӯдак ма ай духтурои маскапҳо мегзарондагиам ягон бор гуфтагӣ нестанд ки кӯдак черебной дорад. хай шумо вай кунен як бор бинен. раҳгардиш чӣ хела дер вақт раҳгашт гуфта пурсидан гирифт. ай духтари ма ай даҳмоҳа усу раҳгаштагӣ гуфтам. раҳгардиш нағз ай камтар як почаша вай мемона. гуфтам каҷала мемона, намедонам ай сабаби дар гора бисёр хор нарафтанаш боша. гуфт свет мегирену массаж мегирен 10 рӯз ихел ухел. сараш гуфт майдаҳай нормальнай, рахим надорад. вай свет бигирену массаж бигирен. ман нагирифтам. гуфтам ҳамин ки соз боша тамомара ғам наметия кӯдак. вообще хай бигем кӯдаки инҷиқ нестай. хай холаси гап тамом ба ҳамин просто кӯдак чихел гӯем хеле вазн намегирад, ҷо намегирад, хай фарбеҳ намешавад, хай як хел меса. хай гуфти аму вай тоҷикӣ кардем, хас шапондемша, бо хай витамин додестамша. шукронаи худо, хай хеле асос шуда пеш нашда хай мешавад. баъдан дӯстони азиз соат қариб 3 шидестай. ма таксиёи Саховада шиштам, тарафи Саховат рафтестам. якчи дар кораи ма агар ки ёфтам мегирам, наёфтам бо рост хона мерам. хай то охири навора бо мо боша дӯстони азиз. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед, видеода комент мемонед, лайк мемонед. ба ҳамаи шумо раҳмати калон.
омадим этаж биромадам кофта омадам чи мехостагӣ дар кори ман наёфтам. мада китоби мусулмонӣ дар кор буд наёфтам. заказ мекунем гуфт баъдан пагаҳ омада мегирем. хай ман нагирифтам, рости заказам накардам. гуфтам ами районҳои хидмонам ҳастай, чанд каса пурсидам, гуфта ки ҳастай. хай ами районҳои хидмон мегирем. хона омадем бо бургаҳ даем кати будакода камтар картошкаву гӯшт сирха кардам. ана ҳозир мешинем, ака ужин мекунем. чхеле ки дидестен канали мода видео дер мебироя. ваъда метим ки шумода тез видео кунем, не ки намеша. дӯстони азиз, бо мода светмирӣ сар шидагия райондан киштаги бошем. светҳои мо мембра як 3 шав бо мода свет набуд. навним 1600 свет омадагия. ма иҷа корвон омадам як рӯз дигай тамошобинон. клиентам бор заказ карда буд. вақти ма боррошона оформил мекунам, гуфтам офисшон маҳкам буд. ма дар офисами ленинский райони хидмон задам. борош ки омад бурда бороша додам. хидман бор заказ карда будам. борои хоҳарака ай офис гирифтам. ай офиси ленинский район ай хидман мондам дамуҷаву ай духтарака бурдам додам. баъд ай корвон як-ду чизи дига дар кор буд гирифтам. баъд хона омадам. иҷа кам тарак соус мекунам. капусту, сабзи, пиёз ҳамаша якҷоя карда дамлама намекунам, соус мекунам. тамошобинам бе гӯшт. рости 1/2 кило гӯшти гов харидам. як дурзода кӯдаком намондан ки мада авқот андозам ам гӯшта. наандоз гӯшт мазза надорам, мо намехӯрем гуфта. ҳам гӯшта кати биби ҳанифа бигем. хай учаву духтар як бало карда гӯшта мо хӯрдем. 2 калонум нахӯрдам вабше. гӯшт мазза надора гуфта байнам хеле авқотҳои бе гӯшта кардам. кати кӯдако ҳозир мешинем мехӯрем. ҳазор раҳмати калон духтаро барои суханҳои нектон, барои дастгириётон. касоне ки дар командаи ма кор кардан мехоҳанд. дар командаи ма зиёдаи 500 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд. шумоам биёин, ҳам қоидаҳои кора ҳамаша шумода мефаҳмонам. регистрация кардан, омӯхтан ҳамаи и бепул ҳастай. мо шумода мефаҳмонем, якҷоя пеш мерем мисли як оила. касоне ки кор кардан мехоҳанд духтаро дар командаи ма, ҳамроҳи ма нависен, ҳамаша ба хубӣ мефаҳмонам. баъд пешаи регистрация шидан хоҳиш мекунам ки ай шавҳаротон иҷозат гирен, касоне ки студентен, ай падару модаротон иҷозат гирен. ҳастай одамое ки вақте ки мо мефаҳмонем регистрация мекунем, баъд меган ки мо шавҳарамон иҷозат наметиҳад, кор намекунем. барои ҳамин на вақти худтона бигирен, на вақти мора хушрӯ фикр кунем, пурсен. албатта ки моям просто так дар компания омадагӣ нестем, ай шавҳарамон иҷозат гирифтагием. баъд дар бораи каналкушоӣ духтаро ҳастанд ки мегӯянд ки мо канал кушодан мехоҳем, шавҳарамон иҷозат наметиҳанд. албатта ки моям ай шавҳарамон аввал иҷозат гирифтагием, канал кушоида ҳамроҳи шавҳарамон маслиҳат кардагием мо чӣ хел видео кунем, номи каналмона чӣ монем, ҳамаш ба иҷозати шавҳар буд. баъд видеои ахирона бисёр подписчикои нав омадагиянд. хушомадем ба канали мо. баъдан мақсад ҳастаи комментариҳое ки против шумо канал кушодагиен. мисол против шумо намебураянд хештаборо ё ки шавҳар ҳамихел меганда ё даличка. албатта ки чхеле ки гуфтам, ҳар як коре мекунем мо дар зиндагӣ и ба иҷозати шавҳар мешавад. ман ягон кор дар зиндагим бе иҷозати шавҳарам кардагӣ нестам. албатта ҳамаш ба иҷозати шавҳар май. чхеле ки бо дар компания кор мекунем зиёда 1 сол шид, иам ба иҷозати шавҳар май. ман мисол магазини худна иваз кардам. ман мисол дар сетка гирифта бор ма хона ба хонаи мардум нагаштам. фақат дар хона шиштагӣ ба ҳамин кор бори зиндагӣ ма мекунам. вақт ёфтам 1 соат, ним соат дар телефон кор мекунам. ин ҳами хелай кори мо. албатта ки хештаборо против ҳастанд. 1таш не 10таш гап задагиянд ки тиги кора накӯ,
дар румам гап мезананд ту фабеликда кор мекунӣ ишта ушта гуфта ранги таъна мекардагӣ борен бигзор гап зананд бигзор ки ҳамеша гап зананд беҳад ман рӯ афтода мешидам вақте ки мегуфтанд хабарошон меомаданд ай ҳар сӣ якташ чӣ хеле ки гуфтам 10таш хабарошон меомаданд мегуфтам хай ҳаме хештаборам против биромада истай ман ҳами кора намекунам ва вақте ки мисол дар хона мешинам ман ягон кори вай накардам телефон дар даст май вақти холигӣ ёфтам медирам командам кати кор кардестам 21 рӯз пас зарплата гирифтестам охи ман ягон кори безеб накардам дар хона шини гап занам берун бирои гап занам баъд фикр кардам ки бигзор гап занам чӣ хештабор бошад чӣ бегонаш гап мезанам возидани мамен бегона дар кор надорад фақат ҳами хештабора чӣ хеле ки меган мо мисол дар қалбошон яъне намуде ҷо гирифтагем ки ҳамеша дар фикри мо ҳастанд гапи моро гап мезананд барои ҳамин бигзор ки гап зананд ман фикр кардам ки ман барои зиндагии ман дигаргун кардан барои дар оянда фарзандои ман азоб накашидан ман кор кардестам ман барои зиндагим ҳар як инсон барои зиндагиш дар зиндагӣ меҷумад ҳеҷ вақт аробаи зиндагии як инсона як каси дигар намекашад ҳар кас дар зиндагӣ аробаи худша мекашад барои ҳамин бигзор ки гап зананд бигзор ки против бироянд мара шавҳарам иҷоза додагиай мара дани мамен шавҳарам агар гӯяд ки дар ютуб дигар видео напартод дар фабелик кор накун ман намекунам бигзор ки шавҳарам вай кунад против бирояд ман кор намекунам не ки ҳамаи ин корҳои ман ҳамае ки пешравиҳои ман ба иҷозати шавҳар май ба дастгирии шавҳар май бигзор ки против бироянд як гап не 10 гап гӯянд дигар ман ба фикри мардум кор намекунам бисёр аҳамият метиҳам мардум ями хештаборро вақте як вай пешниҳод мекунед мардум чӣ меган чӣ намеган ӯ ба фикри ақидаи мардум кор мекунад охир ту зиндагӣ дар дасти худай фикри ақидаи мардумда чӣ кор дорӣ мо бигзор ки гап задан гирад эй кора накунем мардум моро чӣ меган эй иша накунем мардум моро чӣ меган бигзор ки гап задан гирад зиёда аз 10,000 нафар занҳои тоҷик дар ҳамин командаи бисти рост дар командаи манижа сатторова наставники беҳтарини мо кор мекунанд занҳои коригарам ҳастанд занҳои хонашинам ҳастанд занҳои коригар мехоҳанд ки бо зарплатаи иловагӣ дошта бошанд вақти холигишонда мисол ним соат 1 соат вақти худшона сарф мекунанд зато зарплаташ омада истад барои ҳамин бигзор мардум гуфтан гиранд мо да худованд ақл додай ҳар яки мо бандада ақл додай бояд ақлҳои худмона дар зиндагимон сарф кунем расход кунем барои беҳбудии зиндагии худмон ман шукронаи худо хонаам дорум дарам дорум ман дар ин компания омадам ки миллионер мешавам гуфта номадам ман омадам ки зиндагии рӯзбарӯзинаи худмат дигаргун кунам чизе ки фарзандои ман рӯзбарӯзина мехоҳанд бупӯшам бихӯрам бигардам анамура ман мехоҳам ки ҳамаша таъмин кунам барои ҳамин ман пушаймон нестам ин гапи мардумам ба гапи мардумам кор намекунам бигзор ки гап задан гиранд худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад то видеои оянда дӯстони азиз фикру ақидаатонро дар комментария нависен иншолло ҷавоб медиҳем هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق